саломи худро арз мекунем ба яке шумо тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони варзиш. Дар доираи барномаи сирри ногуфта ин дафъа мо тасмим гирифтем ки бо довари тоҷик суҳбати ошкоро анҷом бидиҳем. Нахустин ва ягона довар аз Тоҷикистон ки бозиҳои ҷоми Осиёро ҳакамӣ кард. Дар баробари оне ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Осиёе ки моҳи январ баргузор гардида буд, бисёр як натиҷаи назаррас нишон доданд. Инчунин як нафар аз миёни доварон ҳам онҷо фаъолият кард ва ин шахсияте аст ки қаблан ҳам як дафъа мо суҳбате доштем. Ин даъвати дуюми мо аст, зеро ки пас аз ҷоми Осиё мавзӯъҳои зиёде аст ки мо бояд матраҳ кунем. Гулмуроди Садулло. Гулмурод, хушомадед мегӯям шуморо бори дигар ба барномаи мо. Албатта то як андозаи шахси таърихӣ ҳам гашта дар футболи тоҷик. Аввалин довари тоҷик дар бозиҳои ҷоми Осиё ҳамчун довари асосӣ. Чӣ эҳсосот буд пеш аз бозие ки таъинот гирифта будед? Вьетнам, Индонезия. Ташаккури зиёд меровар. Эҳсосоти бениҳоят ногуфтанӣ буд вақте ки даъват шудем ва то ҳамон замон маълум набуд ки аз ҳамон байни доварон ки бозия ба ҳайси сардовар мегирад, ба ҳайси довари чорум, зеро ки довароне буданд ки то охир гӯем иштирок карданд, ба ҳайси сардовар ҳакамӣ накарданд. Баъд вақте ки ҳар субҳ мо пеш аз тамрин мерафтем, эълон мекарданд, яъне ки ҳамон доварон ки ба бозӣ гузошта мешуданд эълон мекарданд, яъне ки ғайриинтизор буд. Ғайриинтизор вақте ки исми маро гирифтанд ки ба ҳамин бозие ки шумо зикр кардед ба ҳайси довар таъин шудам, хеле як эҳсосоти ногуфтанӣ буд, яъне ки дасту по ларзид? Не, ларзиш набуд, зеро ки омода будем. Яъне ки вақте ки даъват шудем, яъне ки равонӣ мо омода будем ки метавонем ки ба ҳайси сардовар бошем. хуб, бозӣ шурӯъ шуд. Ман шахсан ба хотири дидани шумо ҳамон бозиро тамошо кардам. бозии ҷоми Осиё ва ин қадар сатҳи баландро ҳакамӣ кардан аз мусобиқаҳои дигаре ки таъинот мегирифтед, ягон фарқият дорад ё не? Албатта фарқият дорад ва фарқияти яъне ки аз худи доварӣ ҳеҷ фарқе намекунад. Ҳамаи бозиҳо футбол яъне ки ба ҳам монанд ҳастанд. Вале аз ҷиҳати фишор гӯем, аз ҷиҳати масъулият, яъне ки то ин чӣ сатҳе ки доварӣ карда будам, яъне дар ҷоми Осиё мефаҳмӣ ки ду то даста, ду то тими мунтахаб, яъне ки кулли кишвар аз ҳар ду ҷониб ҳар чӣ ки доштанд барои ҳамин даста масраф кардаги ҳастанд, яъне ки тамринову яъне маблағҳову вақту мураббию дигару дигар, яъне ки ҳама меҳнату заҳматҳо барои ҳамин тимҳо сарф шудаги аст ва ҳар як иштибоҳи довар метавонад ки гӯем ки меҳнати чандсолаи ҳамон дастаро ё тимро барбод диҳад. Аз ин ҷиҳат масъулият буд ва аз тарафи доварӣ не ҳамон чӣ хеле ки гӯем дар бозиҳои лигаи олӣ ва лигаи қаҳрамонои Осиё дигару дигар омодагиву тайёрӣ мисли ҳамон буд. воқеан. Аммо барои чӣ танҳо як таъинот гирифтед? Аз ҳисоби ки бори аввал даъват шудед, аз ҳисоби таҷриба? Чӣ сабаб буд? аз сабаби ки аввал ин ки ман худам танҳо будам, яъне ки бо кӯмакдоварои худам набудам. Чӣ хеле ки шумо хабар доред, кӯмакдоварон аз кишвари ҳамсоя аз Ӯзбекистон кӯмак карданд ва яке аз сабабҳои муҳим ин ки бозиҳо хеле зиёд буданд ва дар ҷоми Осиё 32 то сардовар даъват шудаги буд. 32 сардовар даъват шудаги буд ва аз байни ин 32 сардовар қариб ки 25-26 нафар ҳамагӣ яктогӣ бозӣ ҳакамӣ карданд. Шумораи бозиҳо кам буд. Шумораи бозиҳо қиёс ба доварон камтар буд. пас аз анҷоми бозӣ нишаста бозиро ман боварӣ дорам ки такроран тамошо кардед. таҳлил кардед? албатта худам рӯзи баъдӣ не баъде ки ҳар вақте ки бозиҳо тамом мешуд, рӯзи баъдӣ таҳлили умумӣ буд, яъне ки аз ҷониби дастурдиҳандаҳои Конфедератсияи футболи Осиё таҳлили бозиҳо баҳогузорӣ дар сатҳи хуб буд ва инам боиси шодӣ буд. яъне ки хеле хурсандам шудем ки гарчанде як бозӣ доварӣ кардиму ва дар сатҳи як хуб буд, яъне ки он чизе ки аз ҳамон рафтори роҳбарияти гӯем доварии Конфедератсияи футболи Осиё маълум буд ки яъне ки оно аз қаноатманд зиёдтар, яъне ки чизе ки интизор буданд аз он зиёдтар буд, яъне ки чунки ки мунтазир набуданд ки як довар аз Тоҷикистон дар ин сатҳ ҳакамӣ мекунад. ягон ҳатто қарори кӯчаке буд ки пас аз тамошои бозӣ фикр кардед ана агар аз нав мешуд ана ҳаминҷо дигар қарор мебаровардам? бале, як саҳна буд ки хеле гӯем ки дар бозӣ таъсиргузорам набуд ва як ҳаракати табиии бозингар вақте ки ҷаҳиш карду бо тӯб бозӣ кард ва гӯем ки барқасдона ҳам набуд бар рӯи бозингар худ ва
аз ҷониби мо ҳамон аҳамият надодем ва гӯем ки ба рӯи бозингар даст расидагӣ буду камтар гӯем хун омад саҳнаи камтар хуб набуд яъне ки бозингар як кори гӯем ки қоидавайронкунӣ ҳам набуд ва ҳамзамон аз рӯи бозингар хун меомада яъне ки беҳтар буд ки мо мешадам хисарно беҳтар буд ки бозиро манъ мекардем вале ҳеҷ кас эҳтирозам накарду гӯем ки таъсиргузор набуд дар натиҷаи охири бозӣ таъсир нагузошта мусаввир. хушбахтона вақтҳои охир зиёд таъинот гирифта истода дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пеш дар ҷоми осиё миёни ҷавонон U23 фаъолият хоҳед кард аммо пештар шуморо ба чемпионати Эрон даъват кардан барои ҳакамӣ кардани як бозии принсипиалӣ чӣ мушкиле аст мухлисон мехоҳанд ки довар аз кишвари дигар бошад ё проблема аст дар кишвари Эрон бо доварон не мушкил нест ва аз ҷониби фифа фақат дар чемпионати мусобиқаҳои лигаи бартари Эрон то ҳол системаи низоми вар ҷорӣ нашудааст ва бозӣ хеле бозӣ мушкил аст дерби Теҳрон худатон хубтар медонед бозӣ мушкил аст ва бо як заҳмату кӯшишҳо оно федератсияи футболи Эрон иҷозат гирифтанд аз ҷониби фифа ки фақат ҳамин бозӣ рафту баргашти байни дастаҳои Истиқлолу Персеполис бо низоми вар гузаронида шавад ва аз сабабе ки оно ки низоми вар надоранд ҳамин хелам доварое ки гӯем дар утоқи вар нишастанд иҷозатнома надоштанд ва он нафаре ки дар майдон доварӣ кард як ҳафтаи пештарам дар шаҳри Душанбе охирон марҳилаи имтиҳоношон гузашта ҳамон иҷозатномае ки дар майдон бо системаи бо низоми вар ҳакамӣ кардан иҷозат гирифт вале дар утоқи гӯем вар иҷозатнома надоштанд аз ҳамин лиҳоз аз мо хостанд даъват карданд ки омада кӯмак кунем ва бозиро гузаронем аз миёни ҳамаи мусобиқаҳое ки ҳакамӣ мекунед ва кардаед дар кадом мусобиқа барои сари як бозӣ маблағи бештар пардохт мекунанд албатта бозие ки таҳти федератсияи байналмилалии футбол яъни фифа бисёртар маблағгузорӣ карда мешавад яъне ки бевосита бозиҳои мунтахаб фарқ надорад ҳар бозие ки таҳти унвони федератсияи байналмилалии футбол мегузарад ҳамон назар аст фарқ кунанда аст дуруст албатта аз рӯи этика ва одоб нест ки маош даромади шахсиятро пурсидан аммо барои ҳавасманд кардани дигар одамон ки яъне замон тамошо карда истоданд наврасоне ки зиёдашон мехоҳанд ки танҳо футболбоз шаванд барои майлу рағбат пайдо кардан ба соҳаи доварӣ тақрибан мегуфтед ки даромадаш хуб аст ё на ки ман медонам ки хуб аст воқеан аммо барои дили мардумро гарк кардан ки оянда аз миёни наврасон ҳам оҳиста оҳиста шахсони болоиқат ба соҳаи доварӣ оянд як сухани ангезавии молиявӣ яъне дар таъиноти байналмилалӣ даромаде ҳаст ки шахсият танҳо аз пушти рушди шахсӣ мешаваду дигар дар фикри маблағ нест ҳамин тар аст ё не албатта дуруст қайд кардед ва инам дар доварӣ дар сатҳи поёне ва дар сатҳи болоӣ гӯем ки аз сатҳи лигаи олӣ шурӯъ карда ва сатҳи байналмилалӣ хеле даромади хуб дорад ки як нафар метавонад зиндагии хубе дошта бошад хеле чизои бузургам неву ва ҳамон чизое ки гӯем дар зиндагӣ барои инсон хеле муҳим ҳастанд мисли хонаву гӯем ки мошину ино метавонанд ки дастрас шавад албатта имконияти доштани онҳоро ҳатман барои ин чиз барои доварои ҷавон кӯшиш кардан дар кор яъне ки намешавад ки омада якум рӯз шурӯъ кардиу як ҳафта пас бояд бозии байналмилалӣ ё ки лигаи олӣ не ҳатман таҷриба гирифтан дар кор яъне ки зина ба зина ба сатҳи болоӣ расидан дар кор ин мавзӯъро ки шурӯъ кардем биёд давом диҳем шумо худатон чӣ хел ба соҳаи доварӣ омадед соҳаи доварӣ қаблан ҳам гуфтагӣ будам ба шумо ва бале як дафъаи дигар барои он ки роҷеъ ба ин мавзӯъ бо салҳои дигаре аст ки ман худам дар гузашта дарвозабон будам ва дар сатҳи болоии лигаи якум бозӣ кардагӣ ҳастам ва баъди ҷароҳат бардоштан яъне ки як муддат куллан аз футбол дур будам яъне ки бо корҳои худ машғул будам ва як дӯст як рафиқ дорем ки пештар худашам довар буд ҳозир дар тоҷикистон ҳам ҳестам баъд давоми чанд моҳ маҷбур мекарданд ки биё забони англисия назм медонӣ равем довари байналмилалӣ надорем ки доварӣ мактаби доварӣ шурӯъ мешавад гуфта яъне ки як давоми 2-3 моҳ гӯем ки маҷбурӣ доварӣ омадем
یعنی که به خاطر اومدیم که همون انسان بس کنه دعوت کردن اومده دمون مکتب درس گذشته خوندیم تمام به همین من اصلا نیتی داوری کردن نداشتم اما وقتی که اومدم و شروع کردیم چند سال بودید؟ اگر خطا نکنم اون زمان 24 25 ساله بود بعد اومدم و گویم که تمرینای شروع کردیم و بعد قاعده‌های بازی عهد خود کردیم بعد وقتی که یک دو بازی رفیقانه شروع کردیم بین نوارسان دیگر یعنی که همین کار خیلی خوش اومد زینه به زینه گویم که همین وظیفه هم کار داوری رو دوست داشتم اما همون در دوره جوانی یکی از سرچشمه‌های درآمد شما بود کار کردن یا خود دعوت رو قبول کردن باعث استای کانیسانیر البته تو با کی دوام کردید این کار رو وقتی که دوباره سر کرده بودید حالا هم با قول درخواست رو قبول میکردید برای کارها رو اجرا کردن البته وقتی همون گفتیم که وقتی که فوتبال بعد اجرات گرفتن بس کردم و در وقت دانشجویی البته در برابر این همیشه یک کار میکردم و یک درآمد نمیشد بگیرم بود همیشه حرکت کرده بود استیم و بله کار میکردم و در اولی که داوری رو شروع کردم بازم یک مدت یک سال یک و نیم سال البته وقتی که خواهشامش زنگ میزدن و یک انجام دادن کار بود انجام میدادم و بسیارتر بگیم که یار و رفیق و شناسا و خشتبار و همینا اگر حاضر یار رفیقا دعوت کنند که مشکلی داریم در خانه رفته تعمیر میکنید البته اگر مشکلی خورد باشد که از دست تو چه فهمیش تو چه فهمیش در این بگیم 10 سال قریب همه چی رو فراموش کردم در دوام فعالیتت یگان لحظه بود که با فکر اومدی که میخوام سوها رو ترک کنم دیگر در داوری موندنی نیستم البته یک لحظه بود که تا حاضر در خاطرم هست مثل که گویا دیروز شدگی بود اولین بازی که در لیگ اولی به حیث داور چهارم بودم بازی بین دسته های برقچی با دسته خیر شهر وحدت که در ورزشگاه اویاتور بود خیلی یک بازی مشکل بود بازی به نهایت مشکل بود و هر کارا شد اونجا و همون خاطر وقتی که هر کارها شدن یعنی از طرف بازیگرا و یعنی که مربی‌ها و یک رفتارهای گویم که غیر اخلاقی بودن اینا نسبت من نه مثلا در نسبت کلی داوری بعد وقتی که بازی انجام یافت یعنی که من چی بود وقتی جوان اومدم کوشش میکردم لیگ اولی یعنی که یک آرزوها بود وقتی که اومدم اولین بود لیگ اولی و یک فکر به سر گذشت که اگر لیگ اولی همین باشد خیلی جایی بیاید نیست بودم این فقط یک شب بودم فکر وقتی که صبح بیدار شدم بعد از فراموش شد رفته باز هم تمرین‌ها رو ادامه دادم در کارنامه بود یگان بازی که فوتبال باز مناقشه نه تنها در میدان بلکه پس از انجام بازی هم دوام داده بود با شما با ما با شخصا این خیلی لحظه نبود شکر خدا ما بازیگرامون یعنی که در میدان میفهمیم و ورزشگرا عصبا ویران میشد و یعنی که همون احساسات و چیزا داده میشن بعد بازی یعنی که قریب همشون هر کسی که نباشد میفهمند که یعنی که بازی بود و بازی در هم میدان تمام شد اومده یعنی که صحبت میکنن یا عذرخواهی مثل اینا یعنی از میدان بیرون ادامه یافتگی نیست اما در صحبت‌های بین همه که بسیار مسائل ها و موضوع رو مطرح میکنیم یک سوال هم بود که چطور شما با فشار مخلصان تاب میارید یعنی که من شخصا شاهد هستم که داور خورشید ادبایف اگر اشتباه نکنم بازی رو خوب حکمی کرده بود اما در شبکه‌های اجتماعی دعواهای بی اساس تهدیدها و دیگر گونه نوشتجات‌هایی که عموما اساس و واقعیت نداشتند حاضر فهمو است که تجربتون کامل است شاید که اهمیت ندید سالهای پیش چطور مبارزه می‌بردید با همین گونه رفتار اول هم همین بود یعنی که سالهای پیش وقتی شروع میکنید در سطح گویم که لیگ جوانان و هیئت جوانان و لیگ یکم اینا مخلصان در آن بازی‌ها کمتر می اومدن مخلصان تا چند قسمت سطح زیاد شد همون قدر گویم که مخلصا در سطح بالاتر مخصوص زیادتر میبود و من یاد ندارم که در وقت بازی
фикру хаёл ба мухлисон бошад. бовар кунед вақт ҳатто агар дар майдон 40 50 60 ҳазор нафар ҳатто бозӣ буд ки 65 ҳазор нафар омада буданд, дар вақти бозӣ ҳама тамаркуз гӯем ки худи ҳамун замину бозингару майдон мерад. Дига баъзан фаромӯш мешавад ки дар гирду атроф мухлисо ҳастанд. аммо аз мени доварон ҳаст нафаре ки ҳар нафаре ки як номаи нохушӣ нависад барояш дарҳол мегузарад ба ҷавобдиҳӣ ва ҳатто як ҳолате буд ки аз шаҳри Душанбе то ба Хуҷанд рафтааст барои ҳалли ҳамон муноқишае ки пайдо гардид. Ҳамин тавр аст? Хабар надорам. Хабар дорем. Бале, мо ном зикр намекунем, аммо ҳастанд хеле нафар. Яке аз доварони беҳтарин аст бояд гуфт. خب یگو مراتبه با روانشناس مراجعت کرده؟ در فکرش بودم ولی نه مراجعت نکردم. پس از بازی خاتلون سرافشان؟ پس از بازی خاتلون سرافشان به نهایت مشکل بود. فکر میکنم که روانشناس هم کمک کردن نمیتونست. ما درباره همون بازی قبلا در صحبت گذشته حرف زده بودیم که وضعیت بسیار مشکل بود وقتی که مناقشه بین بازیگران برخوردها. اما یک چیز رو بعدا انیق نکردیم که چطور از همون فشاری روانی توانستی که رهایی یابی در آخر؟ خیلی که شبانه روز خواب نمیکردم. خب یک هفته اول به نهایت مشکل بود و میگم که بعد از 2 هفته گذشته 14 روز بعد چند بازی هم که از طرف میگم که کمیته انتظامی یعنی از کمیته داوران محروم شده بودم. بعد کوشش میکردم که فکری بازی و فکری این چیزا نبود، همش فقط در تمرینا بودم و یعنی که از پشت اویلا و دیگر مشکل بود، به نهایت مشکل. حالات دیگری که گفتی در فکری به نظر روانشناس رفتن داشتم کدام وقت بود؟ در یادم نیست ولی یک گویم که در فکری همین کار بودم. سبب فوتبالی بود؟ البته سبب داوری بود. و در مجموع این زمان سطح داوری در تاجیکستان چطور بها میدهی؟ سطح داوری در تاجیکستان نسبت به سالهای پیشتر خیلی پیشرفت و رشد میکند و ما خیلی که میدونید خودتون 3 تا سرداور در سطح کنفدراسیون فوتبال آسیا و فیفا داریم و یک نفر که امسال امتحانایی دارد که برای شامل شدن به الیت و روی خط الیت داوران کنفدراسیون فوتبال آسیا و عبدالله دولتوف بله. بعد با 2 نفر دیگه هم داریم که امیرجان خورکشف و ساتنیکو ناتالیا که دانشجویان اکادمی داوری کنفدراسیون فوتبال آسیا میباشن که در سالهای بعدی در سال میآمدگی امیدواریم که اونها به روی خط شامل میشن و در عموم سطح داوری از پیشتر فرق میکنه و خودتون هم شاهد هستین که چقدر البته اشتباه میشوند بعضی صحنه ها و حالت های بحث برانگیز هستند ولی در عموم از پیشتر گویم که خیلی فرق میکنه، فرقیت زمین و آسمان است. در تاجیکستان هستند بازی هایی که شما کوشش میکنید که از آنها رهایی یابید و من همچون داوری بازی تعیین نکردید؟ نه البته زمان بود سوال ایلاوگیه که کدام دسته رو حکمی کردن مشکل تر است در میدان و اداره کردن مشکل تر است؟ البته هم از خود داور وابستگی دارد. یعنی که ما بعضا با بینهم شوخی کردم میگیم که یعنی که بازی مشکل نیست، مشکلی از داور میتوند که سر زند. یعنی که هیچ وقت شاید من کمتر حاضر درشت گپ میزنم بخشیدن در کار نیست. با کدام معنی؟ وقتی بازی شروع میشود یعنی مدیریت بازی در دست داور است. یک صحنه پیش میاد که گویم که فرض کردیم کارت زرد است، اینکه شروع بازی یا اداره میکنیم بازیگر اولی بازی است و فلان گفتن در آینده میتونه که همون صحنه مشکلی پیش بیارد برای داور میتونه مشکلی پیش بیاره، یعنی که همه چی از داور وابستگی دارد. و مورد بازی ها نه البته ما کوشش میکنیم که خصوصا داورای بین المللی که یک بازی چقدر سطحی وزبین مشکل تر باشد همونا رو داوری کنیم، چون که وقتی در اینجا ما زیر فشار و این فشارهای گویم که بلند بازی رو حکمی میکنیم و سربلندانه میگذاریم، وقت از تاجیکستان بیرون رفتن با ما آسان‌تر میشود برای که اونجا در این خیلی فشار نیست. اونا میدونن که داور از کدام کشور اومدگی امروز بازیش حکمی میکنه و فردا پرواز داره خونه‌اش میراد، یعنی که برای و هیچ مشکل نیست یک کارت زرد و کارت سرخ دادن. از هم موضوع اساسی که امروز من خواستم مطرح نمایم با شما، در صحبت یک جایی گفته بودید که سطح داوری آسیا از اروپا بلندتر است.
каме мефаҳмондед. яъне ки дар куллан айни замон чашмонашон ҳам хеле кушод шуд ки чӣ хел аз Аврупо баландтар. дар маҷмӯъ буд, яъне ин ки дар маҷмӯъ яъне ки мо доварое дорем ки дар худи Осиё, яъне ки худи ФИФА онро гӯем ки дар як сатҳи баландтар қабул доранд. Агар соли 2018 дар ёдтон бошад ҷоми ҷаҳон довари узбек не 2018 дар кишвари Русия гӯем ки бозии ниҳоиро аз кишвари Аргентина доварӣ кард, ҳакамӣ кард ва бозие ки дуюм мо фақат мегӯем дуюм финал мегӯем, бозии сеюму чорумро аз ҷумҳурии Исломии Эрон Алиризо Фағонӣ доварӣ кард. Яъне ки инам як нишондод буд. Мақсади ман ки дар умум чӣ буд ки яъне мо дар Осиё дорем як чанд нафар ки сатҳшон гӯем ки аз ҳамун доварои Аврупо баландтар аст, вале дар Аврупо як сатҳи муайян шуморашон зиёдтар аст. Не, биёед Гулмурод хоҳиш мекунам он суханҳое ки бидуни сабти барнома гуфта будед. Гуфтед ки ба он иштибоҳҳое ки аврупоиҳо мекунанд бубинед, дар Осиё иттифоқ афтоданаш қариб ки номумкин аст. Албатта, яъне ки сатҳи гӯем ки мо ба забони русӣ мегӯем ки граница вмешательства, яъне ки вақте ки хати дахолате ки хати сурх ё хати дахолате ки дар вақти низоми ВАР истифода мешавад, бинед ки як саҳнаҳое мешавад ки масалан бозии агар хато накунам Арсенал бо Ливерпул буд дар лаҳзаҳои охир, як саҳнае ки вуқӯъ уфтод, ҳама тамоми кулли дунё қабул дод ки зарбаи 11 метра аст. Ҳамун бозӣ буд агар хато накунам. Хоб оно аз ҷониби худшон қабул карданд, не инҷо гӯем ки дар Англия ҳамин сатҳ қабул мешаваду фалон гуфта, яъне ки ӯ иштибоҳ буд. Тамоми дунё қабул кард ки иштибоҳ аст ҳамун. Яъне ки бо будани системаи ВАР, низоми ВАР дар он ҷо буд, онҳо ҳам тасдиқ карданд қарори довар. Ба ҷое ки ба назди монитор даъват кунад, тасдиқ кард ки албатта қарори ту дуруст буд гуфта. Яъне ки ин чизо дар худи футболи Осиё кӯшиш мекунанд ки чӣ хел гӯем хато нест идомаи бозӣ. Баъзан дар Аврупо бисёртар мо тамошо мекунем, кӯшиш мекунанд ки як гӯем ки хеле як детали хеле майда пайдо мекунанд ки хеле хурд барои ҳимоя кардани довар тамом ҳамун қарори доварро тасдиқ мекунанд. Ва дар ҳақиқатан ҳамаи мо медонем ки инҷо иштибоҳ буд. Дар хусусан Англия ассотсиатсияи довароне доранд, дуруст? Албатта ассотсиатсия доранд ки бештар кӯшиш мекунанд ки пуштибонӣ аз доварон кунанд, гарчанд ки хато мекунанд. шояд пуштибонӣ набошад, шояд мегӯем ки ҳамун хати дахолати ҳамуно ҳамин қадар бошад. Яъне ки хате ки гузоштанд барои онҳо ҳамин чиз як чизи оддӣ аст, яъне ки хато нест, идомаи бозӣ аст. яъне ба чӣ хулоса омадан мумкин аст? Барои нигоҳдории ҷолибияти бозӣ онҳо омода ҳастанд ки бархилофи баъзе аз қоидаҳои байналмилалӣ раванд. Шояд ҳаминтавр бошад. боз чӣ гуна иштибоҳое аст гӯем ки тафовут байни Осиё ва Аврупо аст? Якум хати дахолат. боз чӣ сатҳи фарқ? Хати дахолат дар ҳама гӯем ки ҳама намуди қоидавайронкуниҳо паҳн мешавад. На фақат як зарба задан ба шикаму ё ки дигар. Ҳама дар ҳама сатҳ фарқ мекунад. пеш аз оне ки довариро шурӯъ карда будӣ, ягон маротиба наворҳои чемпионати Тоҷикистонро қаблан дида будӣ? Ман ёд дорам, дар назар дорам чиро соли 2006 агар иштибоҳ накунам бозии энергетик буд ки даста ҷамъона чӣ қадар мухлисе ки дар варзишгоҳ буд аз пушти довару аз пушти дастаи рақиб сур мекарданд. ҳамон лаҳзаҳо ва наворҳоро дида будед ё не? Не, рости гап ин лаҳзаҳо дидагӣ набудам ва ҳар вақте то ма нарасидагӣ буд. Вале ҳар вақте ки мехостам футболи тоҷикро фақат аз гӯем аз худи варзишгоҳ тамошо мекардам. ҳар вақте имконият пайдо мешуд. соли шурӯъи фаъолиятатон кадом буд? соли 2015. 2015. 9-10 сол аллакай. фикр мекунам ки муҳлати бениҳоят кӯтоҳ аст аз довари чоруми лигаи олӣ ва довари бозиҳои наврасону ҷаҳонон то ба довари дараҷаи ФИФА ва ҷоми Осиё. дар ҳамин замон фикр мекунам буданд довароне ки аз шумо дида барвақттар шурӯъ карда буданд, аммо то ба ин сатҳ нарасидаанд. Иллат дар чӣ аст? ва ё худ бартарии шумо бар дигарон дар чӣ аст ба фикратон? Албатта не, ҳеҷ кас фикр мекунад ки ягон нафар аз нафари дигар бартарият надорад, бартарияти табиӣ гӯем надорад. Вале гапсари бартарияти талош ва заҳмат меравад. Талош, заҳмат ва чӣ қадар вақт сарф мекунӣ.
яъне ки баъзан мешавад ки мо метавонем дар пеши ягон нафар эътироз кунем ки хоб ба мо бозӣ намедиҳанд ё ки дастгирӣ намекунанд фалону дигар мекунанд, вале одам бояд дар пеши виҷдони худаш як ба як вақте бо виҷдон мемонад, худаш ба худаш суол тиҳад ки яъни ҳамун қадаре ки дар кор буд, ҳамун қадаре ки муҳим буд, талош кард, яъни ё кӯшиш кард, заҳмат кашид ё не. аммо бештар ҳам нақши забони англисиро дар корномаи худ қайд мекардӣ. албатта забони англисӣ, кӯмак карда буд ба шумо? забони англисӣ дар сатҳи байналмилалӣ бениҳоят муҳим аст ки гӯем дар рақами як меистад, яъне ки талаботи рақами як забони англисӣ аст, барое ки ҳатто вақти имтиҳон супоридан ҳам ҳама имтиҳонҳо бо забони англисӣ аст, ягон ба суол ҷавоб додан ба забони англисӣ аст, имтиҳоное ки хаттӣ мешавад забони англисӣ аст, яъне мери вақти ба бозӣ меравӣ, бо варзишгарон, бо бозингарон суҳбат кардан, бо нозири бозӣ як қарори худа фаҳмондан забони англисӣ аст, яъне ки бениҳоят муҳим аст. метавонад ки довар ҳама гӯем сифатҳои хеле хуб дошта бошаду дар сатҳи олӣ, вале забони англисӣ ки надорад ҳичи гӯем ки ба сатҳ дар байналмилалӣ ҳама сифатҳо ботил мешаванд бе англисӣ. барои ҳамин таҷҳизоти наварбардориро худ камере аст ки ба шумо равона шудааст. як сухан ба ҷавононе ки фирор мешаванд аз забономӯзӣ, нақши забони англисӣ ва муҳимиятро мегуфтед. хоҳиш. нақши забони англисӣ бениҳоят муҳим аст, на танҳо барои гӯем фақат довариву футболу дигар, дар кулли зиндагӣ муҳим аст. яъне ки вақти манам забони англисиро аз худ кардам, камтар мақсадҳо гӯем корҳои дигар буд, вале ман намедонистам ки як рӯз барои доварӣ лозим мешавад забони англисӣ. барои ҳамин гуфтам, бо як бор дигар такрор мекунам, ҳар коре ки бошад, на фақат доварию футбол, забони англисиро ҳатман аз худ кардан дар кор аст. беҳтарин. хусусан дар ҳамин маврид ҳам ҷаноби олӣ бисёр таъкид карда истодаанд ки забономӯзии ҷавонон наврасон дар сатҳи баландтар бошад. бояд ки кормандони касбу кори гуногун ҳам дар ҳамин маврид рушд кунанд ва айни замон ман дидам ки воқеан ҳам бозомӯзӣ дар тамоми сатҳ ҷараён дорад ва ин воқеан ҳам хурсандибахш аст, зеро ки забони англисӣ умуман забони илм аст, забони равобити байни давлатҳо ва забони гӯем ки яке аз забонҳое аст ки машҳуртарин ва илова бар ин содатарин барои омӯзиш ҳам аст. шумо худтон қайд карда будед ки 3 моҳ ҳамагӣ лозим шуд барои тақвият бахшидани забони англисӣ, дуруст? албатта, чунки бениҳоят муҳим буд, барои вақтам кам буд, муҳим буд ва тамоман мақсадҳо дигар буд. он вақт фикри доварӣ ҳам набуд. вале гӯем ки гарчанде ки он гӯем планҳое ки доштем анҷом нашуд, вале дар соҳаи доварӣ бениҳоят лозим шуд. доваре ки бароятон намунавӣ аст? албатта доваре ки то ҳол гӯем рақами як дар дунё ба шумор меравад, Равшан Нигматов. равшан нигматов. топ 5 доварон дар дунё аз нигоҳи шумо. рақам як. хоб Равшан Нигматов. довароне ки доварӣ мекунанд ё ки куллан? фарқ надорад, дар таърихи футбол ҳоло ҳастанд ва фаъолияташонро давом дода истодаанд. албатта Равшан Нигматов, Пьерлуиджи Калина, Нестор Питана аз кишвари Аргентина, албатта Алиризо Фағонӣ ва як доваре ҳаст дар Осиё, шояд шумо дида бошед, фикр кунам ки дар ҷоми ҷаҳони баъдӣ ба ҳайси довар даъват мешавад. бениҳоят як доварии фавқулода дорад ки бениҳоят ба ман хуш меояд. Аҳмад Алкаф аз кишвари Оман. ба гумонам ки як бозиро ман шаҳр дода будам дар ҷоми Осиё ки ӯ довар буд. фикр мекунам бале. бале қоматбаланде ки аз лиҳози ҷуса ба Ҳовард Веб монанд аст. бубинед ки ба ҷуз аз Пьерлуиджи Калина дигар ягон довари аврупоӣ номида нашуд. Ҳовард Веб ба ин панҷгона баробар набуд? доварое ки дар кишвари Англия доварӣ мекунад, боз гуфтем ки аз ҳамун сабабе ки довари худи ҳамун кишвара мо бисёртар нигоҳ мекардем, на он қадар сахт гӯем. як суоли дигар Гулмурод, фикр намекунед ки иштибоҳое ки иттифоқ меафтанд ва ҳолатҳои фавқулодае ки мешаванд дар дохили майдон аз сабаби суръати баланди футболи ҳамон кишварҳо низ ҳаст? не, суръати баланд наметавонад сабаби гӯем ки иштибоҳҳо буданд. манзур ки нигоҳдории бозӣ ва идора кардан андак мушкилтар мегардад дар қиёс бо Осиё ки суръати футбол сустар аст. инро бояд инкор накунем.
нигоҳ кунед меравад баръакс ҳар чӣ қадар сатҳи бозӣ баландтар меравад, суръату сатҳи бозӣ баландтар меравад, доварӣ осонтар мешавад. яъне ки худи бозихонӣ як намуд бозихонӣ, яъне ки аз ҳамун ҳаракату аз тактикаи даставо вақте ки довар ба майдон меояд, аз 5-10 то 15 дақиқаи аввал омӯзиши бозӣ мекунад. яъне бозиро омӯзиш мекунад, дута дастаро, тактикаи дастаро чӣ намуд бозӣ мекунад, бозингаро чӣ гуна рафтор мекунад. ҳамаи ҳамина баъд гӯем ки дар боқимондаи вақти бозӣ кӯмак мекунад барои мавқеъгирию, барои идора кардани фалон бозингару, барои як гӯем қарор баровардану дигар кӯмак мекунад. яъне ки сатҳи боло ҳаст. вақте ки сатҳи бозӣ паст аст, яъне гӯем ки дар ҷараёни бозӣ ҳама чӣ иваз шудан мегирад ва доварам намедонад ки саҳнаи баъдиу эҳтимолан албатта чӣ мешавад, чӣ рух медиҳад, яъне мушкилтар мешавад. мо аҳамият додагӣ ҳастем вақте ки бозиҳое ки чӣ қадар сатҳи паст мешавад, ҳамон қадар гӯем ки дар бозӣ ҳамон қадар километр зиёдтар медавем. чӣ қадар сатҳи бозӣ баландтар мешавад, ҳамон қадар пасттар, яъне ки роҳаттар аст бозӣ хондану пештар мавқеъ гирифтан осонтар аст. дар чемпионати Тоҷикистон ҳам давидани довар ба фикрам зиёд аст. албатта бо ҳисоби миёна аз 9 то 11 километр дар як бозӣ. дар як бозӣ. хуб, 2 сол пас чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад, соли 2026. эҳтимолияти даъват шудан яке аз доварони тоҷик ҳадақал ба ҳайси довари канорӣ чӣ қадар баланд аст? дар ин сатҳ наметавонанд ки як нафар фақат даъват шавад ба ҳайси довари чорум. ҳайат даъват мешавад ва он сардоварое ки эҳтимолан ба гӯем ҷоми ҷаҳон шомиланд аз осиё, яъне як рӯйхати пешакӣ маълум аст. аллакай рӯйхати пешакӣ маълум аст. боз дар ин зарфи 2 сол ҳар чӣ шуданаш мумкин. то ҳол ягон гӯем хабар надорему, ягон даъват аз довари тоҷик нашудааст. чӣ омилҳо метавонанд таъсир расонанд ба он ки дар оянда фифа ҳайат аз Тоҷикистон ҳам таъин намояд дар ҷоми ҷаҳон? доварӣ дар сатҳи конфедератсияи футболи осиё, дар бозиҳои лигаи қаҳрамонои осиё, дар бозиҳои гӯем муқаддамоти ҷоми ҷаҳону муқаддамоти ҷоми осиёву баъд дигар сатҳи қоравӣ ва аз ҷониби конфедератсияи футболи осиё пешниҳод карда мешавад. яъне ки баъд федератсияи байналмилали футбол пешниҳод карда мешавад ки 10 нафар довар пешниҳод мекунад, баъд аз онҳо чанд нафар интихоб мешавад. ҳатман довар ки интихоб шуд, 2 то кӯмакдоваре ки бо худаш ҳаст, онҳо ҳам шомил мешаванд. дар сатҳи конфедератсияи футболи осиё додани бартарӣ ва афзалият додан ба доварон аз баъзе аз кишварҳо ҳамин чиз ҳаст ё не? нест албатта, чунки мо дар конфедератсияи футболи осиё якчандта доварое дорем ки дар он кишварҳо ҳатто гӯем ки шӯхӣ карда гӯем дар бораи футбол ҳеч кас шунидагӣ ҳам нест. баъзан ҳаст аз кишвари Шри-Ланка гӯем яке аз топ доварони конфедератсияи футболи осиё аз кишвари Шри-Ланка аст. бисёр кишварҳое ҳастанд ки дар сатҳи гӯем байналмилалӣ худи даставошон қадар қавӣ нестанд, футболшон умуман қавӣ нест. ҳатто дар сатҳи ҷоми конфедератсияи футболи осиё ҳам баъзе дасташон бозӣ мекунанд, вале доварои қавӣ доранд, яъне ки кишварро нигоҳ намекунанд, худи ҳамун гӯем шахсият доварро нигоҳ мекунанд. фаҳмо аст. агарчи дар 2026 рӯйхат маълум бошад, мо ҳадақал умед мебандем ба ҷоми ҷаҳони 2030. гулмурод, шумо хело ҷавон ҳастед, барои корнома одатан то 48-50 кор мекунанд доварон, дуруст? аз ҳисоби миёна то он да ман мутмаин ҳастам ки ҳадақал дар 2 ҷоми ҷаҳон мо шуморо мебинем. гулмурод, ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед ва дар барнома иштирок кардед. медонем ки вақтҳои охир шуморо мушкил шудааст дарёфт кардан. ба тамос меборем, дар Малайзия ҳастам, ба тамос меборем, дар кишвари дигар ҳастам. албатта ин моро хурсанд мекард ки як ҳамватани мо, як довари тоҷик ин қадар зиёд таъинот мегирад ва онҳо низ муаррифгари кишвар ҳастанд. вақте ки пас аз ҳайатҳо муаррифӣ мешаванд дар майдони футболӣ, ҳайати доварон бо қайди зодагии кишвар ва шаҳрвандии кадом кишвар буданаш қайд мешавад ки ҳамин чиз албатта моро фараҳбахш мегардонад ки номи Гулмуроди Саъдулло онҷо вонамуд мегардад. гулмурод, бори дигар арзи сипос ва тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатӣ барномаи Сирри Ногуфта ба анҷом расад. хотиррасон мешавем ки меҳмони мо буд Гулмуроди Саъдулло, довари тоҷик, нахуст нафаре ки аз Тоҷикистон ба ҳайси довари асосӣ дар бозиҳои ҷоми Осиё кор кард ва умед мебандем ки
شاید اگر اولین هم نشود اما یکی از داوران میگردد که در جام جهان باعث سرداور تعیینات گرفته است. خیر.